Assalomu alaykum. Bu hamma aytishga qarab rahmat qilsa mekanlarga kamtara minasiz va dastgiri mekan. O'zi men qaror darum aeroporti Dushanbeda va men xostam ma'lumotiyam az aeroporti Dushanbe به تشریش پرواز میکنن. ابلاغ نیست است. نرخ‌های ماهی بلیط ماهی آگوست. مسکو دوشنبه از 8000 تا 11000. مسکو کلوب از 5500 تا 10200. مسکو بختر از 5800 تا 10200. مسکو بختر از 5800 تا 12600. مسکو خودجان از 7000 تا 8000. دوشنبه مسکو از 28000 تا 35600. کلوب مسکو از 23800 تا 31000. بختر مسکو از 23000 تا 30800. خودجان مسکو از 24300 تا 30000. رحمت که پتیسات میکنن دستگیری میکنن اکر دلاره لایک میمونن رحمت شما در و دفنای الله مونن. Assalomu alaykum ba hamma binandagoni kanali Abdulotiji, hamma nafarhoi ki hamma vaqt dastgiri mekune, kommentariyoyi khub menavise va bowar karda aymo bilet mekharem boshe ham vaqt Sarbalandi Xonaobod. Дар аввали видео Мадина нарх навои билета шумо дар расонд ва худам хостам ки дар давомаш комментариёе ки бародаро дар видеои пештара навистагиан хостам ҷавоб гардонам. ва чӣ гуфтанем ки мисол якам дар пеш айхо хестагиам ягон фикри бад накунед. хоб барои билет номеро маон кунж данем оно метавонед ки занг бизанед прямои велосипед накардем ватсапда иншаллоҳ билетотонам мегирем ва мехонем комментариёра. Салому алейкум бародар, ҳамаи ай таможни гузаштан регистратсия дар кораи масъалаи тафтишоти ҳуҷҷат чӣ хеле пешакӣ минадорум ба пеш. Мисол таможня гузаштанда бугем фақат паспорту мигратсионка нишон метиҳем тамом регистратсия ва патент намепурсам ва агар ки мигратсионкам надошта бошем мегем гум кардагиам намегардонам ба азур мегзарем мере иншаллоҳ. Салому алейкум бародар, ман штраф дорум дута бо депорт кардагиам метавонам рафта. Мисол вақте ки аэропорт меоем гуфтем он гапҳо дар раҳро агар нақапантуна мисол документ проверка накунанд ва аэропорт дар омаданда мисол меистанд ку баъзе ҳолатҳо вақте аэропорт дар омаданда бигем ки напурсанд документ таможни намегардонам. Мисол депортатсия ҳам дошта боша ё ки ягон проблемаи дига ҳам боша ё ки кредити телефонам намегардонам беташвиш. Салом, то чанд вақта пешакӣ мешавад билет гирифта? Мисол агар Москва Душанбера бигирем ютр ки айвонокро парвоз мекунам моҳи ноябр декабрам ай ҳозирам мондагиай. Мисол Сомон Айр Урал бисёр вақт як моҳ ду моҳ пешакӣ мемонад, лекин барои гирифтан ами зиёди як моҳ пешакӣ бигирен ӯ хубтар меқалта. Як моҳ пешакӣ 10-20 рӯз пешакӣ бигирен ӯ хубтар аст. Мисол бародарҷон ассалом, падар модар гражданин Россия, ман депорт лек дар Россия ҳастам. Ягон роҳаш бошад баромадан аз сарҳад ва боз баромадан. Бародарҷон мисол падар модар ки гражданин боша метавонад ки заявление бинависанд шуморо депортона кушода гардонам баъдан беташвиш метавонад ки граница пресвестне документне. Салому алейкум акай Абдулло, ман як зан ҳастам, як савол дорам, хоҳиш мекунам ҳамин саволи маро ҷавоби дуруст диҳед. Ман ҳоло дар шаҳри Россия қарор дорам, ду писар дорам, яктош қатима яктаи дигаш қатии модарам дар Тоҷикистон очам Россия омаданияй чӣ хел кунад бачаи мара қатиш биёра. Мисол не толка и савол ҳамаи бародарҳое ки мисол фарзандошона рӯй мекунанд ё ки фарзандошона меёранд фақат доверенности падар дар кора ки агар дар иҷа боша доверенность мегира Тоҷикистон рӯй мекунад ба номи ягон кас мегиранд меёранд шаҳр ва шумо ҳам бигем ки падараш доверенность рӯй мекунад модаратон мегиранд меёранд. Агар матал ношка дошта боша метавонад ки модараш доверенность рӯй кунад бигиранд биёранд шаҳр. Абдулло бародар, ҳамон одамҳое ки по возвращении на родину мераванд метавони аз онҳо пурсон шуда ё тариқи телефон фаҳмида чӣ хел гузаштанд, чӣ мушкиле шуд ё не
ҳастанд одамое ки 5-6 сол боз ба хона нарафтанд, документошона гум кардагиан, срокш тамом шудагиай, мехоҳам ба возвращение народ набираванд. Хулоса и гап ҳама хавотиранд. Дар ин масъала камтар суҳбат кунем ки бале ҳастанд нафарҳое ки паспорт гум кардагиан, ҳастанд нафарҳое ки мисол документошон тамом шудагиай, возвращение мегиранд, роӣ кардагием ва ай Тоҷикистонам бигум зан задагиан ки беташвиш гузаштагиан. Мақсад возвращение народина агар яке документ ҳастанд, мисол фикр мекунанд ки паспорт депортация доранд, барои ҳамо возвращение народина гирифтагиан, мисол проверка мекунанд, ҳамаша не, мисол баъзе ҳолатҳо возвращение, мисол чемай паспорта возвращение қати ки бинанд, значит меган чи проблемае дора ки возвращение гирифтагай. А так ай аэропорти Жуковск мерем ки проверка надора, ёки ай Домодедово боша, чанд видеом да гуфтагим ки акай Фарух иншаллоҳ провожат мекунанд. Беташвиш мерем. Боқӣ паноҳи Аллоҳ сарбаланд хонаобод боше. Лайк, подписаться ра ёд намебирорем, гап нест. Миннатдорум.